салом алейкум дӯстони азиз. Дата мошини тоҷикистон меравад. Дата мошин кадмед ки шароит надоре дар самолёт бире. Кадмед шароит надоре. Инами рақамо занг бизанед дар мошинаки хуб Тоҷикистон. Ватани азиз кадмед ки мере пага бегони раҳ ки мекуна. Имрӯз ина числаи ча 22 пага 23 унҷа меброям бародаро. Занг бизанед аз уни бобуҷон 88 намедонам метрои Люблино мераванд, Марино мераванд, хулоса зангшо бизанед. Дата мошини Тоҷикистон. Наге ки хабар накаред. Дата. На мошин. Салом алейкум. Не мошин кам дар хай берун ҷазирай. Мошин ай Москва душанбе. Одам надорум ака кура таришкан. Рӯз 25 ҳаракатш кунем ака. Агар мешид бо худтан мешда Москва душанбе. Берӯзои 24 бегаиша. Меброим.